маслади асосие ки имрӯз метавам, шумо хотир набуродед ки ҳар як инсон 24 соат вақт дорад дар як сутка. ҳама инсон 24 соат вақт дорад. зиёд вақт надорад. шумо ҳам 24 соат вақт доред, олим ҳам 24 соат вақт дорад. фаҳмиданед? ҳама инсон 24 соат вақт дорад. шумо ина дар хотиратон доред. шумо ҳама вақт 24 соат вақт доред. айн зиёд не. Анами 24 соат вақтатона дар чӣ сарф мекунед, ҳаётатон ҳамон хел шуда мебаравад. барои ҳаракат кунед ки 1 минути умратона ҳамтун сарф накунед. 1 минуташа. 3 та савол ба ҷавоб медиҳам. ана саволи хуб инҷа. барои саршавии кора мо аз банк сар гирифта кор кунем чӣ маслиҳат медиҳед? Идеаҳо ҳасту, пул нест. Не, бародари азизам. Агар ки шумо ҳамту идея дореду, ягон фикр дореду, не ки ҳозир пул надоред, барои сар кардани кор ягон вақт қарз гирифта сар накунед. Ягон вақт кредит гирифта сар накунед. Тем более аз банк гирифтан вообще мумкин не. чебе ки шумо намедонед ки ин маҳсулот ба фурӯш мерава ё не. Як, дуюмаш, шумо худатон ҳамон таҷриба надоред ҳозир. Ин дар уровни фикратон просто идея ҳаст. Сеюм команда сохта метоед, наметоед, ин худатон аниқ не. Вай не ки вақте ки банк гирифтед, вай процент рафтан мегирад. Фаҳмидед, вай проблемаш хеле бисёр. Панҷум, система сохта метоед, наметоед, ин это вопрос. Барамон ягон вақт қарз гирифта, тем более кредит гирифта бизнеса сар накунед. Камакак пул ҷамъ кунеду, худатон сар карда камакак кунед. Камакак пуст небольшой. Баъд партнёра мегиред ё инвестора мегиред, нишон метед, мегиред, ман ҳамиқа кардам. Агар ҳамина ту пул вложи кунӣ 10 баробар зиёд кардан метавонам. Мана мисол, ман чӣ хел бизнесума сохтагӣ? Якта магазин кардагӣ пули худам ба, баъд сони партнёра даъват кардам, 20 кардам. Анакун якта ресторан кардагӣ, акун партнёра мегирам 20 50 мекунам. Барои ҳамон аввал якташа мекунед, худатон ҳамми хатоя мебинед, шумо фаҳмидантун дар кор ки ҳамин кори кардагон пул мебиёрад ё не. Аз ҳама бизнеси хуб дар ватан чӣ маслиҳат медиҳад? Дар ватан бизнесҳои дар оянда хеле хуб мешудагӣ, ин чизе ки ҳамон маҳсулоти табиӣ кунед, то есть натуральни продуксия, истеҳсоли натуральни продуксия қати кор кунед, любой ти шумо дар оянда як 50 соли оянда ба бизнесатон пеш мебаравад. Камакакам бошад сехи коркарди мисол мева айме, фрукти айме, чизе ки бошад, ҳеҷ наметавонед кардан 20-30 дарахтшинон. Агар ҳеҷ кардан наметавонед, не ки он технология пеши қати не. Он технология пеши қати аз 100 гектар 50 тон мегирифтед. Ҳозир 1 гектар 50 тон 70 тон гирифта меша, агар ки дуруст кор кардан тоед. Шумо гуфтед ки реклама дар дарсҳои ман нест. Барои чӣ дар ин канал ҳаст ку? Чӣ? Ман гуфтагим ки шумо реклама накунедтун. Канал реклама кунад, дарсҳои мана мекунад, китобҳои мана мемонад, меҳнатҳои моя мегӯд. Ана барои ҳамон пеш аз савол метитон фикр карда баъд саволатитон бачаҳо. Ҳозир ман надорам ки ина ҳамаш бисёр давида бурафт, ман хондан натуистастам. Команда ҳаст, идея кор кардааст, фақат система нест. А банк гирам меша? Не. Системам наладан мекунед, баъд мегиред. Чубаки банк ба қарз гирифтед, процентҳои мо калон, особенно та Тоҷикистон боша процентҳо калон. Бозор постоянно аз берун ворид шуда истодааст. Доллар ба мехаред, пул кор мекунед, пули внутренни валюта қати қиинтар. Аввал система соз, баъд кредитаги бачам. Дар кадом бизнес дар Тоҷикистон инкишоф меёбед? Ман гуфтам, мана нигоҳ кунед, ҳама имрӯз ман дар вохӯри президент будам, маҷлис ба 4 соат мо шистем. Як моҳа вая талаботе ё як солаш бошад, як моҳа хотирам буда 100,000 тонн мурғи гӯшти мурғ ба. Ҳамин 100,000 тонн таги 20,000 ба фикрам худи Тоҷикистон таъмин карда. 80,000 берун дар омада истодааст. биё якта птица фабрика кунедтон, а хунатон сар кунед камакак, равған, ҳамин чизо. Худи картушка нақс содетон ақалан халқа мо бошавад. Хеле бисёр чизост ки пули бисёрам талаб намекунад, фақат меҳнат кардан дар кор. Оза команда ҳавот канегу ҷо шудин. Оза салом устод, 200,000 рубл қарз гирифтам. Вай бача мега ба мети, ман мегум буққа гирам. Агар гирифтагӣ боши пул бачам, не ки ҳамон буққа гирифта тарбия карда фурӯхтан тои Россия ба ин хеле хуб мешавад. Ман шумо ба мегум барои буққа гирифта фурӯхтан, агар кадомет ки дар Россия зиндагӣ мекунӣ, ман якта кейс нақл мекунам, як таҷрибае ки консултатсия додам, якта бачаҳои тоҷики хутома дар ҳамин аз Новокузнецк ба ва бача чӣ кор кардагӣ? Ана ҳамин 6,000 суми ба 6,000 суми ба гӯсола гирифтагӣ. Буққа не, гӯсола гирифтагӣ 6,000 сомонӣ ба 6,000 рубл.
6000 рубл ҳамон 3 рӯза 5 рӯзаша мефурӯшанд гирифтагӣ ҳамин оз мегум 10 таша гирифтагӣ 10 таша 60000 ба гирифтагӣ 60000 рубл 10 таша гирифта кор кардааст ҳамин 10 та гусола гирифта 40000 рубл ба шир харидааст барои вай гусола ва хурундан дар кор дар ҳамин муддати вай 40000 рубл ба шир вай расход кардагӣ обшим ширашу баъд хӯрокаи вай додагиш 1.5 сол бонӣ кардагӣ нигоҳ кунед 6000 сӯми руси харидагӣ гусола ана кун 10 та гусола 60000 ба ана баъд 40000 ба шир гирифта 100000 30000 ме чанд пули дига ба не зиёдтар 130000 дига ба 130000 дига ба хӯрока додагӣ дар байни 1.5 сол баъд ҳамин 10 та буқа ҳисоб карда будам як таша 110 112000 фурӯхтагӣ баъзеша 80 фурӯхтагӣ 80 то 110 фурӯхтагӣ обши мо средний гирифта будем чанд пул ман полни ҳисоб карда будам ҳамон пеши худаш ба ҳамин 230000 расход кардагӣ 1.5 сол пас 850000 фурӯхтагӣ ана ку худатон ҳисоб карда буред 230000 минус кунед мана хай хурду хӯроки худошна минус кунед мисол намедонам як қисм дига 500000 мондагӣ аз 10 та ҳамин гусола мана ин кора кун бачам пули камака қатъи 10 та карди як бор дидӣ фаҳмидӣ баъд 50 та кун 100 та кун вақте ки як бор карди 10 та 20 та 30 та 2-3 та партнёра гирӯ гӯ ки ту ман ба 10 та буққа харидатӣ нисфи пулаш ту ба инаша гӯ ки ту 10 та буққа харида ман ба ти нисфи пулаш ту тоест гусола харидатӣ инаш вақт 10 гусола ба инаш қати партнёр 10 гусола ваш қати 15 гусола инаш қати 30 гусола инаш қати пожалуйста у тебя есть 500 та гусола кун фурӯш ягон қиynиш нест бачаҳо як савол дига ҷавоб метиҳам тамом ба бачаҳои 17-18 сола чӣ маслиҳат метиҳед ҳунар омӯзед ба бачаҳои 17-18 сола маслиҳатам ҳаме ки бисёртар вақтата эконом кун китоб хон китоб бисёртар хону ҳунар омӯз як направление выбор кунед худатон бачамо ҳамон направление дур ба нарав ҳамон як направление илмомӯз корат пеш мебаровад худохоҳ оҳо ин саволборо шумо успин накардастем бачаҳо ҳозир устод ман бизнес партнёр дорам ҳозир сумдор шидам мехоҳам танҳо кор кунам муҳаммадҷон аввал ба бизнес партнёр қати кор кардӣ пулдор шудӣ аку мехоҳӣ танҳо кор кунӣ ин кора нағз не бачам шумо лӯши ҳавая инкишоф тиетон осунтон мешавад мана нигоҳ кун бачам ман 24 та бизнесам аст ҳамин 24 та бизнеси ҳами қати ман будагӣ ҳозир як та бизнеси ман ба 404 та магазин дорем мо ҳамин 404 та магазин манам метавонам ки вай партнёрам мумкини ма 202 та шатиги ман 202 худам мегирам худам мекунам лекин ин беақлигаре агуҷо ҳамин бизнес ҳама қаба буромад айсои партнёр қати якҷоя кор кардан партнёр қати кор куну туғрӣ кор кун тоза кор кун корат ба баракат мешавад бо якти дигаш ҷавоб метиҳем баъд тамом барои кушодани федеральный сет франшиза кредит гирифта мумкин ме не бачам не аввал ба наги вай франшиза харидӣ адно неки ва ту кардан метоӣ наметоӣ инам аниқ не ман франшиза худам фурӯхта истодам худам медонам франшиза ман сохтагӣ чандин шогирдома упаковат кардагӣ бизнесаш франшиза ман кардагӣ барои ҳамон наги идея ба кредит наги ягон вақт майлаш ҳамватанои азизи гуромӣ ман хеле хурсандам ки ману шумо ҳамсӯҳбатем ман хеле хурсандам ки ҳамин суҳбатое ки ману шумо дорем умедворам ки халқи мо ба фоидаш мерасад умедворам ки шумо ба фоидаш мерасад агар ҳар як суҳбате ки мекунем якта дутта фикри тоза гиред фаҳмидед канали мо ба обуна шед обуна гуфтам подписатсия кунедон ҳама ёру рафиқотона даъват кунедон канал ба чӣ қа халқи мо бисёртар омӯзад фикри тоза гирад фикрои хуб гирад ман ҳамин канал ба бисёр чизҳое аз дарсом кусок монда бисёр чизҳое ба маърифат метиҳам ки халқа мо ёд гирад илоҳи садсола шаветон ба ёрдами худованд илоҳи ватани мо обод шад мусофирои мо худованд дар амнаш нигоҳ дорад сарватманд шевду дасти якдигар гиред дар амони худованд